ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. баъдро Mercedes Benz як класса ки соли барояшаш 2003 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторош 3.2 литра, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балонҳо мегӯяд пачка, 4 диска, ходовои кадагӣ, салон тоза, магнитофон, ҳамаш дар ҳолати хуби беҳтарин, кондитсионер, электропакет, раднои краска, ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошина мегӯяд состоянияш беҳтарин аст. мошин дар шаҳри Кӯлоб айни ҳол қарор дорад. нархаш 70 000 сомония ки боз мегӯяд арзон ва муомила мекунем ва вариантҳои алиши ҳам ҳаста ки ягон квартира боша мегӯяд аз шаҳри ҳамин Кӯлоб мегӯяд алиш мекунем. дӯстони азиз, кадометон ҳамин хел вариант дорем, марамат ба квартирам алиш мешудааст ё ки кадоме ки сумката мехарад арзон мешавад. мошин люгра состоянияш беҳтарин. мошин як даст гаштага бародарон. марамат дига маълумотро гиред. дута рақамошо, ҳар ду рақамошо кор мекунад. марамат срочна бо савдо ҳам мешавад. хоб, шумо агар ҳам хали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, роҳи кунед сурат ва маълумотро албатта рекламада мемонем. трактори фурӯшӣ аст бародарон. трактор Т40 астае ки состоянии хуб астае ки 4 балонош средни астае, дар ҳолати кория. трактор фақат мега як камбудиш мега ки передокуш кор намекунад, дига ҳамашо 100% ами передокуша мегад сос карда мешад, яъне ки запчасос ҳастае. срочна сум дар кора мега бо нархи 20 000 сомонӣ мефурӯшем. дар шаҳри Турсун зодада, яъне ки қарор ки шаҳри Регарда қарор дорад. кадоми кан карена харидиро мега аз 20 000 сомонӣ бо савдо мекунем. рақамҳои расмӣ аст, дар ин рақамҳо WhatsApp пайваст доранд. трактор мега дасти як одам гаштага хел нашуд бародарон. состоянияш хуба мега, яъне ки 100% мегири ҳай мекунам. передокша кадоме ки худод медонад, кадоме ки трактор ҳай кардана мефаҳмад. маърамат дига маълумот шагир аз 20 000 сомонӣ боз савдо ҳам дорад. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Opel Zafira астае ки соли барояшаш 2000 солае ки бензини холия мега, умуман газ надорад. объем моторош 1.8 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи апрел астае. 4 балон пачка мегад, 4 диска, ходовои шкадагӣ, мотор 100% беҳтарин состояние дорад. электропакет ҳамаш кор мекунад мегад, раднои краскай, ягон камбудиша гуфтагӣ нест бародарон. мошин мегад беҳади бад состоянияш тоза. дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. нархаш 45 000 сомония ки дӯстони азиз, боз муомила ва савдо ҳам дорад. тоқа вариантҳои сум мега, моторош дояне ки 1.8 Экатек буда бардони азиз, тоқа вариантҳои сум мега. дар рақамҳои расмияшон WhatsApp имо пайваст доранд. аки рақамошонам кор мекунад, кадометон ки зангнад дар WhatsApp имошам нависен ва шумо ҷавоб метиҳанд. фақат одамони харидор срочна мегӯяд сум дар кори марамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Lada Priora астае ки соли барояшаш 2011 солае ки бензини холия астае ки объем мотораш 1.7 литри инжекторае. мошин умуман газ задагӣ неста мегӯяд, яъне тоқа бензин ки гаштага экономияе. коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балонои пачка, 2 балони пеш пачка, 2 балони ақиб, 80%, салон тоза, масла мега нав алиш кардагӣ, антифристам нав, хоб задни камера, монитор, магнитофон, мошин мега девона, ходовои кадагӣ астае. мошин мега беҳад ба тоза. хоб аккумуляторшам пачка мега, ҳуҷҷат ва танировкаш мега то 25 феврал мега срок дорад. мошин мега ягон ҷош расход надорад мега, беҳади ба тоза. мошин дасти як одам да дуруни шаҳр дагаштагиае. мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ, нархаш 45 000 сомонӣ, боз арзон ва савдои хуб мекунем мега. вариантҳои алишам ҳаста мега, ягон Opel боша мега, алишам мекунем. қай болоиш ягон сум метавонем маслиҳат мекунем. фақат мошинои Opel ката мега соҳибшон. мошин ҳама чизош кор мекунад, ҳама чизи радноиша, ҳамаш срок дорад. рақамошон аст марамат кор мекунад, метавонед ки дига маълумотша аз рақамошон гиред марамат.
мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Opel хетчбек ҳастае ки соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 6 литри пластои коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллонаи 60 4 калпакҳои худаш, салон тоза, магнитофон, родной краска, мошин мега тоза аст. камбудиша нагуфтем, мошин мега ягон расходша нагуфтем. Бардар мошин мега беҳади бад тоза аст. Кадом ки хетчбек мехарен бештар маълумотша мегиред. Нархаш 32000 сомоние ки бо савдо ҳам дорад. 96 сол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат тамос гирем, бештар маълумоти пураша аз рақамҳои поёмида гирен. шумо агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира дошта бошед барои реклама кардан, марамат сурат ва маълумотро роя кунед, фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Mercedes-Benz C-Class C-ка соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 8 литр, коробкааш механика, мошин мега сайзтаниш беҳтарин нахадоя мега, ҳама ҷош кор мекуна мега, ҳама чиза дорад. дӯстон ҳама чиза дора мега, намедонам мисол кондитсионер мега, электро мега дуруша яъне гуфтагӣ нест, яъне ки ҳама чизош ҳаста мега, ҳама чиза дорад. нуки кондитсионер ва электропакет дошта боша хай бухтон ани хидам мегирад, узризот аз мо вобаста намекунад, яъне ки пешниҳоди соҳибшон ҳамихи фақат суратҳои берунша равон кардагиам. мошин дар пойтахта шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 42000 сомоние ки боз савдо ҳам дорад. бениҳоят мегад мошин тоза ҳабардорон марамат тамос гирем, бо бештар маълумоташа гирем. аз шумо хоҳиш ки лайки бепул намонед ва навори моро имконият бошад ҳамин силкаша дар ватсапи мо подписия кунед. чӣ мошине ки ба шумо лозима навишед, албатта мо ҷудо карда пешкаштон мекунем, фақат сабр кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон бояд таҳия аст Opel Astra F дар кузуфи хетчбек соли барои 1997 сола мега соҳибшон. бензини холия, объем мотораш 6 литри простои, коробка механикаи ҳуҷҷат дорад мега, мошине ки нагуфтед чанқа ҳуҷҷатам дорад. 4 та баллонаи 60%, салоншам тоза, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сирошна фурӯхта мешавад мега бо нархи 24000 сомонӣ. кадоме ки мехарад бо камтар дига муомила мекунем, беҳади бад мегад сирошна сум дора кунад. хоб бародарон кадоми шумо агар успед ки агарам мошина харидор доред, маърамат хай нархш арзанда аст, сасянишам соз метавад, метавонед ки рафта мошина аз пеш бинен. мошин дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт қарор дорад. маърамат бештар маълумоти пураша аз рақамошон гирем. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст бародарон Opel Astra J аст ки свети сафед соли барои 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простои, коробкааш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кам кор дорад бардар, фақат як краска мекунем мега соҳибшон, баъзе ҷошон хеле ранги шпакловка хурдагӣ аст. мошина худ на краскаш мекунем, дига ҳама ҷош 100% мега бо нархи арзон мефурӯшад мега, соҳибшон 28500 сомонӣ. боз муомилам дорад мега, мошина бин аз пеш бинед хай меличовка кор дорад, намедонам то чанд сомона камтар кор доштае. мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, нархаш 28500, савдо номерошам транзит аст. ва кадоми шумо ки маъқул аст маърамат тамос гирем, бештар маълумотша гирен. шумо агар мошинаи боркаш, мошинаи майда, хона, замин, квартира, мағоза ягон техника дошта бошед барои савдо фурӯшда, маърамат сурат ва маълумот роя кунед, эълонда рекламада мемонед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Mercedes-Benz C-Class C-ка Classic соли барои 1999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литр, коробкааш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин дар пешаш электропакет, 4 та баллонаи 70%, салон тоза, диска, хардавоямаш кадаги аст. бештар маълумоташа аз соҳибашон мегирем. мошин дар ноҳияи ёбон айни ҳол қарор дорад. нархаш 49000 сомоние ки дӯстон азиз, боз савдо ҳам дорад. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литр, 99 сол аст. кадоме ки ҳам хеле сечка хар боша, маърамат метавонед ки пурраи маълумотша аз соҳибашон гирем, фақат барои одамони харидор. аз шумо хоҳиш меомад ки агар бозам такрор шуда, фақат лайки бепултон намонед, имконият дошта бошед, силкаи моро навоша дар ватсапи мо подписия кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошинчаи фурӯшӣ аст бародарон Daewoo Tico аст ки свети сафед соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 3 литри простои, коробкааш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега хай сайзтани средния дар ҳолати кория мега, камбудиша нагуфтан сирошна сум дар кор мега бо нархи
арзон мефурӯшад, мегӯяд 7500 сомонӣ ки 96 солаи мошин мегӯяд бо савдо ҳам арзонтар метиҳад, мегӯяд соҳибшон. Мошин мегӯяд нахадвай барадор, мошин нахадвай мегӯяд дар вилояти Корея. Дар шаҳри Истаравшан қарор дорад, нархаш 7500 сомонӣ арзонтар метиҳад мегӯяд. Ба кадоми шумо ки наздик бошад, агар ҳаминҷа марамат метавонед ки рафта мошина аз пешбинӣ ва савдо карда гирен. Чӣ мошине ки ба шумо агар ҳамхалӣ ки мошино дар кор бошад, нависед дӯстон кадом сол чӣ хели мошин, албатта мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Фақат шумо сабр кунед. Агар ки наёфтед мошини гуфта дар видеои ояндаш иншоалло ёфта пешкаш мекунем. Фақат шумо дастгирӣ кардан фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бародарон ва аз 2107 ҳастад ки молодёжни соли барояшаш 2007 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Абиё моторш 1.7 литр мега, коробкаш механик аст, мошин мега дар лоти хуби техники қарор дорад. Мошин мега 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та баронаи 70%, салонш тоза. Мошин мега умуман ягон ҷош задагии пӯшидагӣ надорад, мега соҳибшон хай бо маълумотои пурраша аз соҳибшон мега мошин мега тоза аст ки сум дар кора мега мефурӯшем бо нархи 18000 сомонӣ савдо дорад. мошин дар пойтахт дар шаҳри Душанбе қарор дорад. пӯсидагӣ задагӣ умуман надорад, мега марамат кадомитон ки агар ҳамахе мошин харидор бошед, метавонед ки дар рақамҳои поёбдашон занг занед, бештар маълумотша гиред. марамат дӯстон азиз, метавонед фақат одамони харидор да занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Daewoo Tico аст. Бо тайяга свети сафедаш соли барояшаш 1996 солае ки бензини холия мега соҳибшон. Абиё моторш 0.8 литри простой экономни, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега бучидагӣ аст, мошин мега нахадва аст, дар ҳолати корӣ қарор дорад. кадоме мехара мега сирошона арзонтар метиҳад, мега 8900 сомонӣ. бен мошина мега аз пеш бинен боз муомила савдо дорад. мошин дар шаҳри Колоб айни ҳол қарор дорад ки 8900 сомонӣ. марамат кадомитон ки ҳамхе мошинича хар бошед, метавонед ки дар рақамҳои поёбда занг занед, бештар маълумоти пурраша ген аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор. шумо агар ҳамхали мошинои майда, мошинои калон дошта бошед барои фурӯхтан, ё ки хонаҳай, заминаи, квартира ё ягон техникаи фарқ надорад, метавонед ки сурат ва маълумотша рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. То видеои оянда. Худо нигаҳбонтон.